моделҳои Infinix H0C то Infinix GT20 Pro. Салому алайкум дӯстон, як бор дигар дар магазини Realphone моделҳои Infinix ба токи нав омадагиай. Видеоро то охир тамошо ки агар ягон чизи полезни барои хирд гирифтӣ, дар видео лайк мон, подписатсия ки ва ба дӯстот равон ки. Так, телефони Infinix омадагиянд. Infinix Zero C свети сабз, голд ва свети сафедшане. Телефони Infinix Zero C дар дарини комплектацияш блок, кабел, скрипка ва защитная пленка заводской айдарини комплекти худаш мебурад. Телефон чӣ хел мебинед, экранаш 120 Гц кор мекунад, оперативкаш 8+8 ба 158 ГБ мешавад телефонора ки 108 мегапиксел телефон камера дорад. Тарзи камера карданаш бинед чӣ хел камера мекунад, фронтальная камераш ва и боша основной камераш ки бинед телефон 10x телефон пеш мебиёрад ва тарзи камера карданаш хитон дар комментария баҳо битен. ва чӣ хеле дар ин комплектация почти ҳама чиз ҳаст. нархаш сразу гап мезанем ба хотире ки дар комментария қироат накунен. нархаш 20500 рубл, ин нархи имрӯзаша. ва телефони дигар боша Infinix Note Chill. мана бинен мешава Infinix Note Chill, Note Chill Pro ва Note Chill Pro Plus мешава. ин модели Infinix моделҳои нав ба навша рӯз то рӯз бировардеста. ин телефон боша экранаш гуфти гапо ира кирпижни модел меган. ба чӣ хотир? ба хотире ки ин модел чоркунҷаи бадай дар болои ягон чакара монем ин телефон росто места. агар рост монем росто места. Так, телефон боша экранаш 120 Гц телефонам кор мекунад. 45 ватта бистраш зарядка дора. беспроводной телефон заряд мегирад ва 5000 мАч батарейка дора. дар дарини комплектацияш стекло, чихол, блок, кабел, скрипка тамоми чиз мешава. ғайр аз соҳибаш, я соҳибаш намерасад, просто телефона мехара, истифода мекунад. нархш боша 20900 рубл. ва телефони дигар боша телефони Infinix Note Chill Pro свети голд ва свети тёмносиниш омадагиай. памяти 256 ба 8, памяти 256 ба 12 омадагиай ки телефонҳои экранашон аввалной гаштагиянд. стереодинамика ҳамаи боло ҳамаи поин мехонад. стилни дизайн доранд. дар дарини комплектацияшон ҳама хел аввалной стекло доранд айхшон, яъне ки ба ёя дар панати стекло намехарӣ. памяти 8 ба 156 22990 рубл ва памяти 12 ба 156 24990 рубл. телефони дигари бошад телефони Infinix GT20 Pro ки телефон именно барои игра сохтагиай. телефоне ки процессораш игравой боша, яъне ӯ телефони бақувват мешава. телефона бинед чӣ хел дизайн дорад, камтар дизайнаш необычный, аз дигар моделҳо камтар фарқ мекунад. Так, камераш боша 108 мегапиксел. тарзи кор кардан экранаш ҳама ба шумо нишон метем. 120 Гц не, 144 Гц телефон экранаш кор мекунад. вақти телефона гирёр мекунед, дар ҳамин болои экранаш знакҳои PUBG задагиай, ба хотире ки телефон процессораш игравое. дар дарини комплектацияш чихоли необычный дора. ман чихолша ба шумо нишон будам. чихоли необычный ва стекло айдарини комплекти худаш мебурояд. кабелаш айдарини комплекти худаш қади зарядак блок пианаш мебурояд. ва телефон боша нархаш дар магазини он 29990 рублай. так, ман чихолша ба шумо нишон додам. чихолаш ҳамада интереснаш ресайда. чихолша бинед чӣ хел чихол дорад дар ин комплектацияи худаш. мана чихолша бинед, чихолаш необычный. айдарини комплекти худаш ягон чиз дигар дар планетаи ба телефонҳо харидор намекунӣ. нархоша чӣ хеле гуфтам, ин нархҳо может арзон шаванд, может қимат шаванд, может ягон чи нашаванд. ба ҳамин хотир дар телеграм канал, дар профил, дар шапкаи профил мондаги телеграм канал медонед, дар телеграм канал подписатсия мекунед, ай нархҳои ҳаррӯза, ай скидка ва аксияи ҳаррӯза бохабар мешавед. агар ки телеграм канал наёвен, ин рақамҳо барои информация, барои маълумоти бештар ё ки барои заказ кардани телефонҳо ҳамин рақамҳо дар WhatsApp занг мезанед ё ки прямоян занг занед мешавад. занг мезанед ва телефон заказ мекунед. доставка ҳама областҳои Россия, Тоҷикистон, дарини Москва боша ҳама метро ҳастад. лучи магазин биё. адреси мо шаҳри Москва, метро Бутирская, торговый зелёный ва магазини Realphone. ай пеш биё, бо як ягон модели дигар дар кор мешава, вибор мекунӣ, мегирӣ, меравӣ.